якум масъалаи лицензия, нарки лицензия барои телевизионҳои ғайрихусусӣ, телевизионҳое ки дар минтақаҳо фаъолият мекунанд шикоят доранд ки 30,000 сомон барои онҳо бисёр вазнин аст. Яъне сабаби боло бардоштаи нарх дар чӣ буд ва онҳо фаҳмидам. Информатсиятон ғалат аст. 30,000 сомонӣ нест. ғалат аст информатсиятон. Касе гуфтааст шумо референ додааст. ин як. дуюм. шумо тасаввур кунед. ин таҳдид дар тамоми дунё аст, ин боҷ аст. мо шаҳрванда ҳисоби боҷаи давлат рухсатӣ мекунем ва инро роҳгиро метиҳем ва як шабонарӯзӣ ҳаққаша метиҳем ва се вақт ғизо мехӯрад, ҷои хобаш арзиша метиҳем. сектори хусусӣ рафта месанҷад. аз сектори хусусӣ ино маблағгузорӣ намешавад, аммо боҷ барои ҳамина. дар тамоми вазорати идораҳо ин чиз аст, дар тамоми дунё аст ин чиз. ин як. дуюм, мо бо онҳо қарордоди ба имзо мерасонем. тибқи қарордод мо онҳо ба хизматрасонӣ мекунем. кадрҳояшон оварда аз такмили ихтисос мегузаронем. ҳатто мо тибқи қарордод гуфтем ки омада бемузд, бепул дар шабакаҳои пешрафтаи телевизионӣ, радиоӣ омада 15 рӯз, 20 рӯз, як моҳ кор кунад, таҷрибаомӯзӣ кунад. мо онҳоро бо маводҳо таъмин мекунем. мо гуфтем муроҷиат кунед, масалан шабакаҳои радиока театр дар назди микрофон мо маводҳои зиёд дорем, метиҳем марамат пахш кунад. маводҳои консертиро метиҳем. дигар хизматрасониҳо ҳаст. мо як система ҳастем. системаро дуруст фаҳмед. сарфи назар аз он ки хусусият давлатӣ аст, мо ҳамин як корро мекунем. ҳамамон дар доираи татбиқи дурусти сиёсати иттилоотии давлат фаъолият мекунем. ҳамкор ҳастем, ҳамкасб ҳастем. индикаторҳо мегӯянд пеш аз он ки литсензия гирад бояд охир ҳамаи бандҳо бояд дар онҷа бошад. масалан кормандое ки дорад бояд ҳамаш касбияташ журналист бошад. аз журналистика, аз рӯзноманигорӣ огоҳ бошад.